ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Командаи бонувони Libos TV 20 нафар одами коргарро ба кор даъват мекунад. Чӣ хел? Яъне касе бо мо ҳамкорӣ мекунад, ҳама тарафа ёрдам карда мешавад. Роликош дар канал бепул меравад ва шуморо мо гарантия медиҳем ки чӣ хеле ки мо 50 000 сомон гирифтагием, шумо ҳам айда зиёд пулора метавонед ки кор кунед дар командаи мо. барои ҳамин бениҳоят бисёр занҳо дар ҳамин командаи Фаберлик кор кардистанд. шумо ҳам метавонед ки номнавис шавед. фақат одамони ҷиддӣ занг бизанед ба ҳамин номер. фақат ахтон ки боварӣ доред барои кор кардан, барои ояндаи хутон, барои кӯдакои хутон метавонед ки замина гузоред. чиба ки Фаберлик авлод ба авлоди шумо рафтан мегирад. яъне ки шумо кор карден, оянда пулаи шуморо метавонад ки фарзандатон ҳамчун мерос бигирад. барои ҳамин марҳамат занг бизанед ва пешравӣ кунед. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Абая двойкаҳо дар 11 дарвоза 6 рият. 11 дарвоза ки диромаден 6 рият мегарден. Якам одам апай Оиша апа суроғ карден. Инами кас дар инҷа савдо мекунад, рас продаж кардагиай. чизое ки 350 сомон будан 300 сомон шидагиад. марҳамат, касе ки айноми канали Libos TV гап мезана, ҳамиҷа омада харид мекуна, 300 сомон гирифта метуна. марҳамат бинен, моделои навш омадагиай, абая двойка ҳан. Не дутае ки дар пеш сафед будан, ё бо румол доран хатишо. гӯё ки комплектан. Ина марҳамат бинен, сафедо. ина чанд модели навш омадагиай. вақте ки айноми канал гап мезанед, шумо да 300 сомон дода метунан. марҳамат бинен, модело наван, стило аҷоибу стилои нағз хати на ай пеш бибинем. ё 350 сомон будан, ина ҳозир 300 сомон да шумо да дода метуна. материалш оригинал ай, материал оригинал фасон. размеро ай 46 то 58 туша метавонем ки гап занем. ина цветоша бибинем. цветош хаяк 20 намуд цвет ҳаст, 20 намуд. Ако ман ранга намефаҳмам, ман 4 намуд ранга мефаҳмам: сиёҳ, сафед, сурх, кабуд. иҷада бе тамоми намудаш ҳаста. Дига и цвета гуфта намешавад. барои ҳамин ахтон бибинем. ина нигаҳ кунем, хел сафед, хел сафед. хулоса ҳамаи намуди рангош ҳастай. моделош фақат 4 намуд моделаш ҳастай. марҳамат бинем. ман фақат шумо да гарантия метам качествоаш да ки беҳад качествоаш баландай, качествоаш зур. 11 дарвоза диромаден 6 рият. якам одам Оиша апа суроғ мекунед. ҳамҷода шумо да фақат айноми канали Libos TV гап мезанед. распродаж шудагиай. чизош беҳад хубай. распродаж ҳисоби неста ки чизош мондаги бори навай, просто арзон кардагиай барои подписчикои канали Libos TV. марҳамат. анамиё румол доран. ам дутои аввал ҳастай. иёро нав бардагиай. иё румолшон катиай. материалш беҳад материали хубай. кадомида ки равон кардагием, аё жалоб шидаги нестай. марҳамат бибинем кадомида ки маъқулай. ана аё ҳам арзон шидагия. 350 сомон будан 300 сомон шидагия ҳозир. марҳамат. наи двойкоҳо. баъд беғарзи наи двойкоҳо бо доран инаҷада белмандо гуфтани чизо доран. хай нархоша ҳамаша распродаж кардагиай. на боло да бо платиҳо ҳастанд 200 сомонӣ. 250 сомаша 200 сомон кардагӣ. марҳамат. кадомида ки маъқул мешаванд мераванд. 11 дарвоза 6 рият. якам одам Оиша апа суроғ мекунед. тамом. ана чизое ки 350 сомон буданд стили туркӣ. ина марҳамат. ё беҳад ҳами сангошон хушрӯ омадагия, хушрӯ задагия. не стилои дубайст ки 350 будан, ҳозир 300 сом да шумо гирифта метонед. марҳамат бинед. ина киртои боло ҳастанд. 150 сомон то 250 сомон белмандо. материалои нағз қатӣ киртаҳо омадагиай. метавонед ки шумо рафта харид кунед. боқӣ сарбаланд обод бошед. худоҳофиз.